ҳамагӣ 405 000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав ва бо тамоми чизучорааш. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф маркази шаҳри Ҳисор ва хонаи фурӯшимон дар Мана Амин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. доми ҳоҷӣ Валеш мебошад дӯстони азиз, маркази шаҳри Ҳисор. инҷо даромадгоҳи хона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. дар инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якхонагае духонага кардагианд бо масоҳати умумии 47 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва бо тамоми чизучорааш фурӯхта мешавад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. бино отопления дорад, бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархаш ҳамагӣ 405 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.